ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз. Умедворам ки созаси хуб ҳастед. Худоро шукр, мо ҳам созем нағзем. Иҷа дӯстони азиз, субҳонаи мо ширбат кардестам. ана ҳамихел ба фикрам ки ҳаматон метонед ширбата карда. Сол рӯғану камакак орда хел сирх мекунем, баъдан камакак ов мерезуму баъд 1 литр шир, қариб 1 литр шир ана ҳамихел алови пазда мемонем, меҷӯшаву ана ширбати мо тайёр шид. Дӯстони азиз, и субҳонаи мо, шумо ҳам тайёр кунед, иншааллоҳ ки маъқул мешавад. дӯстони азиз, динанги рулетма и саҳар бридам. Инам хел дӯстони азиз питаца кардааст. моллой маки хушрӯи бамазза омадааст. шумо ҳам тайёр кунед, иншааллоҳ ки маъқул мешавад шумодан. аҷоиб буд. анам хел дӯстони азиз буридум и субҳонаи мо вичам хушрӯ омадай, фасон омадааст. аҷоиб буд. дӯстони азиз, имрӯз рӯзи ҷумъа буд. ҷумъаи ҳамаи шумо муборак. моллой маки хушрӯвак омадааст. дӯстони азиз, беҳад хушрӯи бад омадааст. ҳамихел чойқати фарзандо хӯрдем. ҳамихел дӯстони азиз, имрӯз обеда хомшӯрбо кардам. имрӯзиқа хона уборка кардам, кухнима уборка кардам. ҳамихел хомшӯрборо партофтум, ҷӯшида истод. хай обед мода хомшӯрбо. кадоме хурдест аст ба шумо иштиёи таом, ба мо низ ҳамчунин. дӯстони азиз, иҷа хостам ки як намуд пирожнӣ кунам. баҳри шумо навор кардам. шуморам шавқу завқ биёяв, баҳри фарзандо ҳамихел пирожниҳо тайёр кунед. дӯстони азиз, канали навай, подписатся кунед, лайк бимонед, поделиться кунед. ана ҳамихел якта бисквит пухтам. хай ҳама метона карда барои ҳамо тарзи мисол
хамир карданша нишон надодум. Мисол навор бисёр дарози баъд мешуд. Барои ҳамоқа бисквити тайёра нишон додум. Уже пухтагӣ гирифтагима. Баъдан сироп кардумо, амхе крем кардум. Кремам Билария. Ана ҳамихел мисол қаватошда, болошда шакидума амхе бридум. Дӯстони азиз, ҳозир иёра орометием. Ай ҳамо пишивои краска харидагӣ будум ку рангҳо. И фирмаи Америкалор проба кардум, лекин хушрӯ. Мисол ҳар хел мисол рангҳо да ҳар хел кремҳо намешава. Як хел кремда мекунӣ ки крем жидкӣ мешава, мисол баъд гул наметия. А ин не хушрӯ. Оли насиб кунад дига кремода буд. Мисол креми масливида, креми мисол сафеди тухмда. Бо ода месанҷем ки чӣ хел омадааст. Ана ида некин хушрӯ. Якта капля мекунӣ, ана амхел цвет. Агар камтар бо ториктар бухоҳӣ, бо камтар зиёдтар медозӣ. Хай ман амхел камтар розовича кардам. Ба фикрам ки хушрӯ омадак. Ана амхел дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтум кор нарафтаистам хонада. Ана ҳамихе пухтупаз карда ҳамроҳи фарзандо ягон ширинӣ пухта, чойи гарм дам карда мешинему мехӯрем. Дӯстони азиз, шумоам амхел завқманд шаву хезӣ тайёр кунед баҳри фарзандо. Ана дӯстони азиз, баргошам кардам. Ин ранг амон ранги сабзшам ай Америкалорай. Ишам хушрӯ. Дӯстони азиз, и амихел мисол барои ҳамихе ороиш додан, барои морожению, барои ҳамхели чизо мисол мефурӯшанд. Ман эра хела шидагия харидагиам. Чӣ қа ба баракате. Ана ҳамихе оро додаистам пирожниёма. Пирожниё агар дам бигиранд, мисол як шабона рӯз ёки 5-6 соат беста, бо маззаш тамоман дига мешава, хушрӯ мешава. Чӣ хеле ки гуфтум, мо сабр надорем, мо бояд ки тез бихӯрем. Лекин ҳамихелам хушрӯ омадагия. Молоима ки хушрӯ омада. Дӯстони азиз, баҳотиен чӣ хел омадааст пирожниё? Ба фикрам ки хушрӯ омадааст. тамошобинони азиз, ҳазор раҳмати худо ки то ахири навор бо мо будед. тамошобинони азиз, фарзандо хурдестанд, бачаи майдаким ҳамаи корша дасти чапш қатӣ мекуна, левша ҳай наметона хурда. Ёд додестем хурдана дасти рост қатӣ наметонум гуфта, ҳамра бачаҳо шӯхӣ карда хандидестанд. Анам дӯстони азиз, 100 бор шукри фарзандо. қатӣ фарзандо вақт чӣ хел мегзара намефаҳмӣ.